ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахште ҷ. Дӯстони азиз, боз дар имза навори як чанал мошинои нав рӯӣ карданд, ки мо қабул кардем ва пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо чунин мошинҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техникаон компания, ягон маҳсул чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама кардан бошад, марама шумо метавонед ки сурат маълумотат дар рақамҳои WhatsApp экранда рӯй кунед. Мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имза навор чӣ мошин кардем, чӣ мошин қабул кардем, ба шумо номбар мекунем, баъд мегзарем бар мошинои фурӯшӣ. Хоб дӯстони азиз, мерседесҳои S класс, яъне ки мошинои S, дӯстони азиз, мошинои солҳои навкардагӣ ҳастаи Hyundai Porter, мошини боркаш, ҳастаи Opel Sedan, дутта бо нархҳои арзон, ҳастаи Hyundai Starex, мошини боркаш, ҳастаи Toyota Mark II, ҳастаи Lexus RX, ҳастаи мерседесҳои сечкаи простой, ҳастаи Toyota Vitz, дӯстони азиз, ҳастаи грузовой Gazelle, Daewoo Nexi, Toyota Corolla 1 бо нархи арзон, Opel Astra G ва Toyota Camry 2 Америкаи SK ва дигар мошинои аз територияи Тоҷикистон, Советска, мошинои аз територияи Россия бо нархҳои арзон қабул кардем. ва курси имзо бошад 113 сомону 30 дирам. дӯстони азиз, лайкора мезанем, баъд мегзарем бар навори мошинои фурӯшӣ. Марамат рафтем. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки аз территорияи Россия ба Тоҷикистон бор равон кунанд ва намедонанд ба кадом компания муроҷиат кунанд, ба шумо тавсия метавонем грузоперевозка акаи Нозима. Акаи Нозим уже таҷрибаи чандсолаи корӣ доранд, ки борои шуморо аз территорияи Россия қабул карда ба самти Тоҷикистон мебаранд. ҳар чоре ами рақамҳошро кор мекунад, ҳар чоре дӯстони азиз, WhatsApp ва рақамҳои Тоҷикистоншам ҳастанд. агар бори шумо 800 кило боло бошад, худашон омада аяму ҷои зистон бори шуморо қабул карда ба Душанбе, Ваҳдат, Ҳисор, Ёвон, Бохтар, Калхозобод, Кӯлоб, дӯстони азиз, Қумсангӣ, Московский, Шаҳри Нав, Регар, ҳамин тарафҳо оварда мерасонанд. обшим ба бисёр шаҳри ноҳияи Тоҷикистон оварда мерасонанд. агар шумо дар ягон адреси ки ягон ноҳия ки бошад ки мо нагуфта бошем, бо шумо занг занед, ай худашон пурсед. шумо метавонед ки бо айноми канали мо гап занед, мумкин бо ба шумо ягон дастгирӣ мекунанд. компания боварӣ, компания акаи Нозим. Марамат дӯстони азиз, занг зада бо ҳамаша аниқ карда ва пурра карда аз рақамҳошон гирен. Марамат. мегзарем ба аввалин мошини фурӯшӣ. дӯстони азиз, Opel Astra G ҳастае ки мошинчаи спортивни, мошини Astra G дудара ҳастае ки сирошона фурӯшиаи нархи арзон. Opel Astra G дудара, дӯстони азиз, танировка ҳуҷҷат ҳама чӣ дорад. соли 46 1998 ҳастае ки соҳибшифориш газ, бензина, мотори 116, коробка механика, сайсари мошина, дӯстони азиз, зури бада мегӯяд соҳибшон. ҳуҷҷаташ, дӯстони азиз, то моҳи октябр ҳастае, танировкаш то моҳи феврал, яъне ки баъдаи соли нав, обшим 2026 набуд мешавад. дӯстони азиз, утилизатсия кардагӣ ҳастае. мошинча, кондитсионер, балоношам навай, дискои фасон ва танировкадори хеле свето. дӯстони азиз, мошина светчам зурае. танировка ҳуҷҷат дорад. хай мошин соз, сирошона фурӯшӣ. нархи мошина мега 37000 мегем, камтар арзон мекунем. бисёри бад не, дӯстони азиз. нархи мошини 37000 сомон камтар арзон мешавад. ин мошин қарор дорад дар ноҳияи Файзобод. дӯстони азиз, 37000 сомон камтар муомила мешавад. илтимос мега фақат конкретна харидоро. сета рақамҳои дастишона, дута рақамҳои Тоҷикистон, якта рақамҳои Россия, 1616 инашда WhatsApp доранд. хоб, дӯстони азиз, шахсоне ки мехаред, ягон савол дошта бошанд, ягон маълумоти иловагӣ, ина марамат карда занг занед, маълумоти пурраша гиред. танировка ҳуҷҷат, мошин Astra G дудара, дӯстони азиз, чордара не. марамат карда бо мақсад ки занг занед, маълумоти пурраша гиред. ва шахсоне ки мошинои фурӯш доред, хона, замин, квартира, ягон техникаон компания хоҳед ки реклама кардан, сурат ва маълумотро дар рақамҳои болобудаи 2020 рӯй кунед. мегзарем ба деюм мошини фурӯшӣ. Toyota Camry 2 ҳастае, дӯстон, ки SK Америка, соли 46 2009 ахир шад. дӯстон азиз, ки 2010 ҳисоб мехӯрад. сӯҳишфориш бензини хӯлаи, мотораш 2.5 литра, коробка автомата, сайсияни мошин, дӯстони азиз, чоткаи бадаи мошин идеални сайсияни. хоб, дӯстон азиз, мошина ҳуҷҷатош кам мондагӣ ҳастае. хай агар ки шумо хоҳед, пули ҳуҷҷатшам мегзаранд, утилизатсия кардагӣ ҳастае. балонош нав, краскааш соз, кондитсионершам ях кор мекунад. моторош 2.5, мошин снят кардагӣ тайёра. ягон фақат ҳуҷҷаташ мекунӣ, кам мондагӣ ҳастае, ҳай мекунӣ. нархи мошина мега 89000 мегем, бо арзон мегад мекунем. мошин қарор дорад дар шаҳри Бохтар, дӯстони азиз. нархи мошин 89000 сомон, муомила савдо дорад. ин ами рақамҳо мегафони ҳисобӣ, ин рақамҳо ҳам кор мекунанд, дар рақамҳошон WhatsApp дорад. машқ нашуд, пӯстагӣ надорад, хадавои падавоиш кардага, балоношам нав, дискои фасон, светои сафед ва дӯстон утилизатсияам кардагӣ ҳастанд. фақат ҳуҷҷатош амин кам мондагӣ ҳаст. ягон ҳафтаи дига буд мешавад. агар ки маслиҳатҳо агар тобор гирад, бо пули ҳуҷҷатшам мегзарад. моторш 2.5,
2009 ахир дӯстони азиз 2010 ҳисоб мехӯрад. Мошин чоткаи бадай. Хай задни камера, монитор, паринтор, мақсад чихолаи фасон мошинча хай расходи шурӯъ кардага мошин Америка. Ягон савол дошта бошед, ягон маълумоти иловагӣ ай рақамҳои поёмда занг зада маълумотша гиред. Мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшӣ ҳастае дӯстон Mercedes S-Class. Соли бори 1999 ҳастае дӯстон ки мошина мақсад ки соли 99 ки солҳои нав кардагӣ ҳастам. Сӯзишвориш газ бензинай, мотори CO2 коробка автоматай мошин мега сода дӯстони азиз мошина мегад CO2 рестайлинги мақсад солҳои нав кардагӣ ҳастам 222 кузуфай. Хо мошин мегад дӯстони азиз омада мегад ай пеш дида метонем мега баъд мақсад ки гап мезанем. дӯстони азиз мошина хай рост гап маълумотош кам ҳастай. Мошин хай мошини солҳои кӯҳнай нав кардагӣ ҳастанд. срочно мегад сум дар кора. Нархи мошин 65000 сомонӣ ҳастай. Бо муомила доштаем ин мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. рақамҳои тисели соҳибшо ва рақамҳои дастишон. шахсоне ки мехаред ин маромад занг занед бо маълумоти пурраша гир. ҳамин қадр маълумот ва одамое ки дар навори мо агар мошини маъқуле ки наёфта бошед дар комментария мо нависед ки чӣ мошин барои шумо дар кор ҳастае. мо мошинои уфтагии шуморо дар видеои оянда пешкаш мекунем. хоҳиш ки лайк азани навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. Hyundai Porter ҳастае дӯстон ки мошини боркаш Hyundai Porter. соли бори 2001 сол ҳастае дӯстон ки навхали Hyundai Porter ҳам ақибиш дар ҷои бор дора ҳам ҷои бои одамшинӣ ҳам мақсад ки ранги хали бо дигахи фигурае ҳуҷҷат дора мега дӯстони азиз бо хай ҳамаша аниқ карда мегирем. нархи мошина мега 58000 мегем бо савдо муомила мекунем. мошини қарор дорад дар ноҳияи Данғара. 58000 сомон савдо муомила дар назди капоти мошина то қад суми хоила мега алиш палиш намешавад. ай касоне ки дар кор ҳастанд маҳқул ҳастанд рақамҳошон мондага ҳастанд мегафон ина маромат карда занг занем маълумотои пурраша гирем. рости гап мошина хай маълумотоша хела кам наистага ҳастанд. мошин мега созае бо дили пур мегад омада бинед маромат дӯстони азиз занг занем. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае дӯстон Hyundai Starex. соли бори 2001 сол ҳастае ки сӯзишвориш дӯстони азиз мегад дизела объем мотораш мегад 2 литра коробка механикаи мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстони азиз документош мегад буд шудага ҳастае утул дорад. номерош мегад падарка мақсад ки старт мегад ҳамаш нав часпондагӣ рулавой мегад калонкаш нав маслан нав алиш кардагӣ дӯстони азиз хадавоишам мегад пеш нав кардагӣ моторш 2 дизел вариантои алиширам мегад мебинем. нархи мошина мега 36 та гуфтесиян соҳибшон бо мақсад муомила савдо мегад мешавад. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. муомила савдо мегад бо камтар дорад вариантои алиширам мегад мебинем. хоб ягон савол дошта бошед ягон маълумоти иловагӣ рақамҳои поёмдааш мондагӣ ҳастае маромат карда занг занед маълумотша гиред. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае дӯстон Opel Astra F дар кузифи седан. соли бори 1992 ҳастае ки сӯзишвориш газ бензинае мотори 6 литраи коробка механикаи мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошинча мегад сода дӯстони азиз срочно фурӯшӣ. нархи мошина мега 18000 мегем бо ягон сум муомила мегад мекунем. мошин қарор дорад дар шаҳри Ҳисорда. 18000 сомон нархишда арзанда бо ҳамира муомила мекунанд. хоб дӯстони азиз хай дар навор мошин созае дар сурат созае. агар ягон маълумот хоҳед ягон саволи иловагӣ дар рақамҳои поёмда занг занед. одамое ки мошинои фурӯшӣ дорен хона замин квартира ягон техника ягон компания ягон маҳсул хоҳед ки реклама кардам дар рақамҳои болобуда ҳастае 885 1220 ин рақамҳо моай барои реклама кардан сурат маълумоти мошин чиз зиёдро роя кунед реклама мекунед ва хоҳиш ки я лайк бепула занед ва бо мошинои нав барои шумо монда мегиред. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае дӯстон Toyota Mark D. соли бори 1998 сӯзишвориш бензин мотори 8 литр коробка автомат мошин сода мегад бо хай дӯстони азиз маълумотша пурсем барое ки баъзе мошина ҳастае ки фақат сол пол ҳамин нарх навоша мегад дигар маълумотоша наметиҳам барои дӯстони азиз кадомашо ки маъқул ҳастае бо занг занед айхчо пурсед ки мошин чӣ хеле сайсарем бо хай харидорем дӯстони азиз бо хай шумо агар харидор бошед занг занед ягон ҷои чиш нестае. нархи мошина мега 24000 мегем савдо муомила мегад мешавад. мошин қарор дорад дар ноҳияи Ёвон. нашуд ако документош чақа мондагӣ ҳастае ки буд шудагӣ ки када чӣ хелае ин наша дӯстони азиз гуфтагӣ нестае. мошин мега соз шахсоне ки дӯстони азиз мехаред конкретна ина рақамҳошон мондагӣ ҳастае мошин дар ноҳияи Ёвон ҳастае маромат занг занед. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае дӯстон Opel Astra F дар кузифи седан. соли бори 1993 ҳастае ки сӯзишвориш газ бензинае мотори 6 литраи коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстони азиз мошин мега созае коробка мотор мега созае балонош мега 50% ҳастае дӯстони чашкош мега беварид
мошина мегар дӯстони 93 ине ки поли ход 97 кардагиан моторш дӯстон аз модула утилизация дорад дӯстон фақат ҳуҷҷатош буд-шудагиай хай мекунем нарӯшка кор дорад мошини хайр аз худ дорад ва ҳуҷҷатам мекунем нархи мошина 17500 мегам бисёр не камтар арзон мешавад бисёр не муки 500 сом мегзара муки зиёдтар барои ҳамин илтимос беҳуда кардан нороҳат накунем мақсад ки фақат харидоро این ماشین قرار داد در شهر دوشنبه 17500 کمتر معامله می شود. رقم‌های پرده و رقم‌های واتساپ شد همین نمره مرامت زنگ زنید. بگذاریم با نهم ماشین فروشی. ماشین فروشی نوبتی است دوستان لکسوس RX از روشن فروشی. سال باریشش 2006 سال است که سوی فروش بنزین موتور 3 لیتر коробка автомат ماشین میگه در ولایت خوب تکنیکی قرار داد. از ماشین میگه نشد масъалаи мотор коробка мегӯяд судаи хадавоишам судаи 194 та боло мегӯяд пачка хадавои 100%. Салом мегӯяд напанав ҳуҷҷатош мегӯяд астае. ровона мегӯяд 1 сола қай танировкааш. ҳай мошин мегӯяд судастаи хай камтар бу краска талаб байнами хали корои чӣ дорад аз мега соҳибшум. Нархи арзон мондаги аст. Нархи мошин 69000 сомонӣ бо ягон сом мегзарам бисёр не. ин мошин қарор дорад дар шаҳри Бухтар 69000 сомон рақамҳои номерои соҳибшон мондаги астанд. این کسی که لکسی ارزان میکنه بتونه نرخ نسام دلی اوپل است 69000 با یگان سوم میلیون میشود مرامت خیر رفته با از همش مهمش موتور کاروکاش از پیش بینید بگذاریم بعد دهم ماشین فروشی نوبتی است دوستان مرسدس بنز کلاس اچ پراستوی سال باریوشش 1995 است که سویش فروش گاز بنزین موتور 8 لیتر کاروکا مکانیکی ماشین میگه در لات خوبی تکنیکی قرار دوستان از ماشین нарӯшка кор дорад аз мошин солона ҳуҷҷат ва утул мега дорад моторш мега нави вагонӣ гарантикати хадавоиш мега 100% камбудиш фақат ки нарӯшка кор дорад ин нарӯшка кор лекин нархи мошин арзанда главни ҳуҷҷат мақсад доштае моторшам соз будае нархи мошина мега 27000 гуфтесиан соҳибшон боз арзон мегад мекунем мошин қарор дорад дар шаҳри душанбе шахсоне ки мехаред рақамҳои билайни соҳибшон мондаги ҳастанд маърумат карда бо маълумоти пурраша гиред мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон Toyota Vitz соли бориюшаш 2008 сол аст ки сӯи фурӯш бензин моторш 1 литр коробка автомат мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дӯстони азиз мошин срочна фурӯшӣ мошин мега мақсад ки экономични бада утул ва ҳуҷҷат мегад дӯстони азиз утул дошта ҳуҷҷатош не ки буд шудагия мегад дӯстони азиз мақсад ки ҳуҷҷат мекунӣ як номерш мегирӣ мошина мега сият кардагия ҳуҷҷат номерш кардиам 10000 мега расход мешавад ай балнош мега созуни аз краска талабам краскашам хай бо рафтахто мебинед мошин мега 100% нархи мошин 53000 сомон аст муомила савдош дар назди капоти мошина ин мошин қарор дорад дар шаҳри душанбе рости гап чанд қайги маълумоте ки мо дӯстони азиз фаҳмидем ба шумо расондем ягон саволтон боша ягон маълумоту иловагӣ оиди мошин фаҳмидан дар рақамҳои поимда занг занед мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ дӯстони азиз гурзавои газел аст ки срочна фурӯша чихеле ки дар комментариях шумо хоҳиш карда як тароӣ кардан баҳри шумо арзон гурзавои газел соли бориюшаш 1996 аз коробкаш механика мошин мега нахадои бадаи мошин мега сода фақат мегири корта пеш мебарӣ нархи мошина мега 20000 сомон мегем бо арзон мегад мекунем мошин қарор дорад дар ноҳияи деваштиш ғончӣ шаҳри хуҷанд алтernативаи хӯда мешавад деваштиш ғончӣ 20000 сомон муомила дошта хелам хел пешкаш шид рақамҳои тисели соҳибшон мондаги аст шахсоне ки мехаранд ё ягон маълумоти иловагӣ хоҳанд агар фаҳмидан дар рақамҳои поимдашон занг занед хоҳиш мекунем ки ба хотири меҳнатҳои мо ялайки бепулат дариғ надоред ва ҳамин навори моро дар рафиқотон дар дӯстои худтон силкаи навори моро падилсаш кунед мегзарем ба 13 мошини фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон Daewoo Nexi свети сафед соли бориюшаш 1996 сӯи фурӯш газ бензин мотор 1.6 литр коробка механика мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дӯстони аз мошин мега 100% светои сафед балонша ҳолати корӣ ҳуҷҷат мега дорад хай бо ҳамаш анихада мегиред нархи мошина мега 11000 мегем бо савдо мегад мекунем мошин қарор дорад дар шаҳри Бухтар дӯстони азиз 11000 сомон муомила савдо дорад рақамҳои билайни соҳибшон мондаги аст шахсоне ки мехаред ё ягон маълумоту иловагӣ хоҳед агар фаҳмидам марама занг занед ва бозам такрор шава кадоме ки дар навори мо мошини маъқулӣ ки наёфт дар комментари нависа мо пешкаш мекунем ва касоне ки мошини фурӯшӣ доранд хоҳанд ки реклама кардан дар рақамҳои болобуда 2020 WhatsApp дорад дӯстони азиз имо Telegram марама сода маълумотро роӣ кунед мегзарем ба 14 мошини фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон Toyota Corolla Yax светои сафед
соли бори 2004 сол астае ки сӯзишвориш газ бензина мотори 6 литра коробка механика дӯстон аziz мошинаи барои такси бисёр мегиранд барои перевал мелавало механику Corolla зур ҳастанд дӯстон аziz довга мебаранд коробкашон хай кадоме ки мухлиси механикаш бошад ина арзон Corolla 1 светои сафед дӯстон аziz моториша 1.6 гуфтиян бо хай аниқ мекунед коробкаш механика мошини соз дӯстони аziz мошин мегад бенига пеш бини ҳуҷҷат мегад нав кардаги утла мегад ҳастае варианти алиширам дора мега соҳибшон ин мошин дӯстони аziz нархаш 43000 сомон аст бо муомила савдо дошта 43000 сомон муомила савдо дошт дар назди капоти мошинае хоб ин мошин қарор дорад дар шаҳри бохтар ва дӯстони азиз рақамошо мондаги аст ягон саволтон бошад ягон маълумоти иловагӣ ина маҳрамат кана занг зан маълумотша гиред хоҳиш ки лайкора занед ин буд навори имзои мо то видеои оянда.